ассалому алайкум. Чӣ гуне ки моҳи Рамазон наздик омада истодааст, аз ман хоҳиш карданд ки дар мавзӯи дуоҳои қуръонӣ ёдоварие кунам ва ин аввалин дуо мешавад иншааллоҳ. Яке аз дуоҳои писандидаи ман аст ки Мусо алайҳиссалом ҳангоми ронда шуданаш дуо карда буд. Вале аввалан ман мехостам ки таърихи қаблии онро ба шумо ёдрасӣ намоям. Инак Мусо алайҳиссалом дар замони ҷавон буданаш дар Миср зиндагӣ карда, дар вазъияте дучор мешавад ки ӯ ногаҳон ва тасодуфан нафареро мекушад. ва он замон ӯ зери таъқиби полисое қарор мегирад ки фармони куштани ӯро доранд, яъне на танҳо бояд ҳабс кунанд, балки бояд бикушанд. оё шумо медонед ки мутобиқи адолат ҳангоми ҷиноят содир кардан бояд маҳкама карда шавед. Дар асоси мурофиаи судӣ айбдор будан ё набудани шуморо эълон мекунанд. Мутобиқи адолат бояд ки айнан чунин бошад, вале дар айни ҳол полисҳо фармони дарҳол куштани ӯро доштанд ва ягона роҳ барои ӯ фирор кардан буд ва ӯ айнан чунин кард. Бо хости Аллоҳ ӯ ба сӯи саҳрои шаҳри Мадян ҳаракат кард. Онҷо шаҳри якномае бо номи Мадян қарор дорад ва ҳангоме ки роҳи саҳроро ба охир мерасонад, онҷо гурӯҳе аз одамонро дид ки раъмаи чорвоҳои худро об менӯшониданд. ва бояд қайд кунем ки баъди чунин роҳи тӯлонӣ ва муддати дароз ӯ бемадор шуда буд, яъне муддати дароз на таоме хӯрда буд, на обе нӯшида буд. хуласе об менӯшад ва ба он одамон назар мекунад ва пай мебарад ки ду духтаре аз макони обдиҳии раъмаи чорвоҳо дуртар истодаанд ва ҳайвонҳои худро ки ба сӯи макони обнӯшӣ шадидан саъй доранд, сахт дошта истодаанд. чорвоён обро дида хостанд ки рафта бинӯшанд ва ташнагиашонро бишикананд, вале он духтарон онҳоро сахт медоштанду раҳо намекарданд ва онҳоро ба қафо мекашиданд. ӯ ба назди онҳо рафта пурсид ки чӣ шуд, чӣ рух дода истодааст. Духтарон ба ӯ фаҳмониданд ки ҳоло ба макони обнӯшӣ рафтан намехоҳанд ва интизоранд ки чӯпонон чорвоҳои худро об нӯшонанд. Инчунин онҳоро нороҳат насозем ва ҳам аз мардони бегона ва ношинос худро нигоҳ бидорем. онҳо фаҳмониданд ки ин корро мекунанд ба он хотире ки падарашон марди солхӯрда ва бемор аст ва ӯ қуввати кор карданро надорад. Ин қиссаи тӯлонӣ аст ва ман онро ба шумо кӯтоҳ карда фаҳмонидам, то ки шумо бифаҳмед ки чӣ рух дод. Инак Мусо аз банди чорвоён дошта бо онҳо ба макони обнӯшӣ фаромад. онҳоро об нӯшонид ва ба он духтарон баргардонид. баъдан Аллоҳ дар ояте мегӯяд, яъне ӯ чорвоёни он духтаронро об нӯшонид, ба онҳо об дод ва ба он духтарон кӯмак кард. баъд аз ин калимаи thumma дар ҳоле истифода мешавад ки каме вақт гузарад. Фа дар ҳоле истифода мешавад ки чизе зуд ва фавран рух диҳад. Thumma бошад баъди чанде. ин маънои онро дорад ки об нӯшонидани чорвоён чанде вақти ӯро гирифт ва шумо тасаввур кунед, Мусо алайҳиссалом худаш бемадор буд ва амалеро кард ки вақт ва кӯшиши муайянеро талаб мекард, яъне об нӯшонидани чорвоёни он духтарон. баъдан чӣ гуне ки дар оят гуфта шудааст, ӯ ба соя баргашт. аввалан ман мехостам ки мафҳуми баъзе аз калимаҳоро бифаҳмонам. Thumma яъне баъди муддати дароз, тавалла яъне ба соя бозгашт. Аллоҳ нагуфтааст ки ӯ омад. ҳаст калимаи бозгаштан ва ҳаст калимаи омадан. мисоле меорам, шумо дар сари чамбаракед ва мегӯед ман ба тарафи хона бозгаштам. ин маънои онро дорад ки шумо ба самти хона ҳаракат доред, вале агар бигӯед ман ба хона омадам, пас ин маънои онро дорад ки шумо аллакай он ҷоед. Инак дар оят гуфта нашудааст ки ӯ ба соя омад, балки гуфта шудааст ки ӯ ба сӯи соя баргаштанро оғоз кард, яъне ин ки ӯ ҳатто то соя нарасида буд вақте ки ба Аллоҳ ин дуоро кард. ва ин як нуқтаи хело муҳим аст, яъне ин ки ӯ то расидан ба соя аллакай ин дуоро гуфта буд. кадом дуоро? ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير. парвардигори ман ҳар неъмате ки бароям мефиристӣ муҳтоҷам, яъне комилан муфлис ва ниёзманд шудаам. ин тарҷумаи маънои оят аст. якчанд чизҳое ҳаст ки ман мехостам ба шумо шарҳ бидиҳам. аввал ин ки чаро ӯ чунин гуфт. сабабаш ҳисси гуноҳе буд ки ӯ ногаҳон нафареро кушт. бигзор ин тасодуфан, вале ӯ бисёр мехост ки ин гуноҳашро ҷуброн кунад. бисёри одамон хатогиҳо мекунанд ва баъдан истиғфор металабанд. роҳҳои ҷуброн кардани гуноҳонашонро меҷӯянд, яъне онҳо роҳҳоеро меҷӯянд ки гуноҳонашонро ҷуброн кунанд. ин як қисми ҷавоб ба ҳисоб меравад. ҳар кас дар ҷавони худ скелете дошта метавонад, яъне хатогиҳое ки шояд дар гузашта содир карда бошад ва онҳо бояд имконияти иҷро кардани амали солеҳро биҷӯянд ва ин тавба барои баъзеҳо то ҳадде бузург мешавад ки онҳо то
حد سخت میخواهند گناهانشان را جبران کنند که اگر فرصتی کمک کردن به دیگر آدمان را دریابند آنها این را همچون رحمت از جانب الله و فرصتی به دست آوردن استغفار میشمارند حتی اگر این برایشان مشکل باشد. ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر. پروردگار من، هر نعمتی که برایم بفرستی یعنی گپ سری توبه گناه می رود همچنان عملی کردن کار خیره. خلاص این دختران را الله به موسی همچون فرصتی عملی کردن کار خیر روان کرد. اگر شما فرصتی کمک کردن در مشکلی های آدمان را داشته باشید، اگر گناه های گذشته خود را جبران کردن خواهید، پس این را برایتان همچون نعمت از جانب الله قبول نمایید و این می تواند که سبب جبران کردن گناهانتان شود. و موسی علیه السلام این را خوب درک کرده بود و آن را شکرگزارانه قبول نمود. میدانست که او خود به این نیاز دارد. به فکرم دانشجویان این را فهمیده می توانند. مثلا وقتی که دانشجو امتحان را سپاریده نمیتواند و سنجش را برباد میدهد، در آینده او باید بهایش را اصلاح کند، دوباره باید امتحان سپارد تا که از دست داده اش را برگرداند. و وضعیت موسی علیه السلام همین خیل بود. او کاری را صادر کرد و باید که آن را جبران نماید. و چگونه که گفتم او در جستجوی چنین فرصت ها بود، بیمدار بود، در جستجو قرار داشت، دور از خانه و در خود و بسیار افگار بود. او جایی را میگفت که حدی اقل کم استراحت کند و او سایه درخت یا خرسنگ پیدا میکند و نوابسته از هیچ چیز او میگوید یا الله من آماده کمکم اگر فرصتی باشد. سبحان الله، این عیناً همان مناسبتی است که من هم به خود و هم به شما آن را توصیه دادن میخواستم. این آماده کمک کردن به نفران نیازمند نوابسته از بیمداریت. در فکر روز داوری باش و در فکر آن باش که در نامه اعمال تنها عملهای بد نباشد و ما از آنها خلاص شدن میخواهیم. ما که هممون میخواهیم که عملهای نیک ما بر عملهای بدمان وزن برآیند. اینک این نقطه مهم اول بود. نقطه دیگر، آن دختران آنجا چرواهای خود را داشته ایستاده بودند و موسی علیه السلام میتوانست که از آنها خوراک یا کمک طلب نماید و یا در خانه آنها بماند، لیکن او با خواست الله از آنجا رفت، همین که کمک خود را رسانید. او نیت یک جای ماندن با آن دختران جوان را نکرد، زیرا او محرم نبود، یعنی آنها به او خویشتبار نبودند و این برایش نامقبول بود. عیناً با این سبب او از آنها دور رفت و حتی او به دیگر طرف نظر کرد. چون این رفتار شایسته داشت موسی علیه السلام، خاکساری، پاک وجدانی، خوش اخلاقی. او از آن دختران دور شد و دیده دانسته از آنها کناره‌جویی کرد. هیچ منتداری از آنها انتظار نشد و آنها را عاید چیزی دیگر پرسپاس نکرد. و خیلی مهم است این نقطه را فهمیدن. اگر شما به کسی کمک کردن بخواهید، آن را به یگان شرط و شرایط اجرا نمایید. تنها بهر کمک کردن کمک بکنید. بر عوضش چیزی را انتظار نباشید و از او چیزی را در این دنیا طلب ننمایید. اینک این قسم اولی به این دعا بخشیده شده بود. پروردگار من، هر نعمتی که برایم عطا بکنی من به آن محتاجم. در قسم دومش من دقت شما را به آن چیز جلب کردن میخواهم که هنگام وضعیت دشوار آمدن گاه وقت انسان به این وضعیت خود را عیبدار میکند. چرا من از وظیفه ام محروم شدم؟ چرا من از خانه ام محروم شدم؟ چرا من بیمار شدم؟ یا الله چرا تو این مشکلی را به سرم میآری؟ ولی ببینید که چگونه سخنها را به زبان میآورد پیامبر موسی علیه السلام. همان او زیر امتحان قرار گرفت، در جستجو بود، بدون چیزی، بدون خوراک و نوشاکه. هیچ یکی از شما در چنین وضعیت قرار نگرفته اید، در بین بیابان و با دست خالی. و عیناً آن زمان شما دعا میکنید، چون این دعا برای آدمانی است که در ناامیدی و محتاجی قرار دارند. او دقت خود را کاملا به خود و عملهای خود جلب کرد. الله را عیبدار نکرد، بلکه برعکس او در این وضع امتحان خیری را دید. ای پروردگار من، هر نعمتی که برایم عطا بکنی، نعمت این نه تنها فرصت جبران کردن گناه، بلکه هر یک چیز خیری در حیاتتان موجود بوده است. مثلا من خوراکی ندارم، لباسی ندارم، حتی پای افسال ندارم، خانه ندارم، جایی میرفتنی ندارم. برایم نعمت عطا بکن. یعنی این همچنان اشیاءهای برای زنده ماندن است که تو میتوانی از الله طلب نمایی و به تو عطا کرده می شود. خلاص این دعا را میکند از ناامیدی و به سوی سایه می رود و دختران نیز البته می روند، زیرا هیچ سببی در آنجا ماندن نیست. و الکی با کمک موسی چرواهایشان آب نوشیدند. آنها به خانه آمدند و پدرشان حیران شد از اینکه آنها زود برگشتند. و از آنها سببش را پرسید.
ва духтарон ба ӯ оиди марде гуфтанд ки ба онҳо кӯмак намуд ва падарашон мегӯяд он мардро бояд ба хона даъват кунем ва яке аз духтарон ба он ҷо бармегардад ва ӯро даъват мекунад ва ҳамаи инҳо ба ҳамон дуо муносибати бевосита доранд. Мефаҳмонам чаро. Аллоҳ мегӯяд: аз ин рӯ яке аз духтарон бо хиҷолат бармегардад ва ӯро ба назди падарашон даъват мекунад, яъне вай ӯро новобаста аз он ки барояш хиҷолатовар аст даъват мекунад ва мегӯяд: падарамон хост ки туро даъват кунем. Ӯ мехоҳад ки ба ту арзи сипос намояд ва бинобар сабаби ба мо кӯмак карданат ба ту музде додан мехоҳад. Инак ба ӯ музд додан мехоҳад. ва инҷо калимаи бинобар муҳим аст ва ё аз ин хотир. Бубинед, ӯ аз Аллоҳ талаб менамояд ки ба ӯ неъмате фиристад ва бинобар ин дар натиҷаи ҳамин дуо яке аз духтарон ба назди ӯ бармегардад ва ӯ фурсати пайдо кардани кореро дар меёбад. ва дар ҳамин лаҳза ба ёд оред ки баъзеҳо кӯмакро ҳамчун чизи ноарзише қабул мекунанд ва ё худро дар ҳолате бисёр ногувор ҳис мекунанд аз он ки касе ба онҳо кӯмак кардан мехоҳад ва онҳо метавонанд бигӯянд: не бародар, ба наздикӣ дар фалон ширкат ҷои корӣ пайдо мешавад. Ба ман чизе лозим нест. Ҳамааш хуб аст. Алҳамдулиллаҳ. Аллоҳ худаш ба ман ато мекунад. Яъне ба фикри ӯ ин бародар чизе дода наметавонад. Ман интизорам ки Аллоҳ ба ман беҳтарашро ато кунад. Ин беақлист. Айнан худи ҳозир Аллоҳ ба воситаи бародарат ба ту чизе ато карда истодааст. Мусо алайҳиссалом аз Аллоҳ талаб кард ва Аллоҳ ба ӯ он духтарро фиристод. Падараш хост ки ӯро даъват кунад. Вай ба Мусо гуфт ки падарам ба ту музде додан мехоҳад. Аз тарафи дигар он ки Мусо алайҳиссалом инро баҳри пул иҷро накарда буд. Ӯ танҳо хост ки аз баҳри Аллоҳ кӯмак намояд. Ин амали ихтиёрона ва хоксорона буд. Лек вақте ки вай суханони падарашро ба ӯ расонид, ӯ рӯйгардонӣ накард. Нагуфт ки не, ба ман пул лозим нест. Раҳмат, ҳоли ман хуб мешавад. ё суханҳои ба ин монанд. ӯ аз ҷой бархест ва омодаи рафтан ба назди падари духтар буд, зеро ӯ инро ҳамчун неъмат аз ҷониби Аллоҳ қабул намуд. Инҷо мехостам ёдрасӣ кунам ки ҳиссиёти имконпазир ва имконнопазир вуҷуд дорад ва мехостам ки шумо ин дуро фарқ карда тавонед. Имконпазир вақте ки инсон аз боодобии худ ба дигар одамон ниёз надорад, яъне ӯ шарм медорад кӯмак бипурсад, пул бипурсад, мошини касеро қарз бипурсад ва ғайраҳо, махсусан дар ҳоле ки шумо ба даромади худ одат карда бошед ва ногаҳ ҳамаро аз даст бидиҳед. Ин воқеан мушкил аст, аз касе чизе пурсидан. Ин барои бисёриҳо ҳатто нанговар буда метавонад ва ин ҳиссиёти нормалӣ аст. Лек вақте касе бо хости худ ба ту кӯмаке кардан мехоҳад ки ту инро аз ӯ нахостаӣ ва ба ӯ ниёз дорӣ, пас ин айнан кӯмаке аст ки Аллоҳ ба ту фиристод ва ин кӯмак ба ту дар ҳар шакл омада метавонад. Пайғамбар Мусо алайҳиссалом нагуфтааст ки: «Ё Аллоҳ, ман аз хонаводаи шоҳзодагон будам, ба хӯроквории хубу болаззат одат кардаам. Пас ба ман дақиқан хӯроки хуберо бифирист. Агар ки ту ба ман кор бифиристӣ, пас авлавиятҳои маро ба назар бигир, зеро ки ман шарт ва талаботҳои худро дорам дар кор». ӯ ку чунин суханҳоро ба забон наёвард. ӯ аз Аллоҳ талаб кард ки ҳар неъмате ки бошад, чӣ гуне ки оят ба мо мегӯяд, ӯ шукргузор буд ба ҳар неъмате ки Аллоҳ ба ӯ ато мекунад. Ҳар неъмате ки бошад: «Ё Парвардигорам, вақте ки шумо коратонро аз даст медиҳед ва монанд ба ин кори дигареро меҷӯед, шумо дар тӯли ним сол ва ё зиёд вақти худро сарф мекунед. Инҷо нафаре пайдо мешавад ва ба шумо кореро пешниҳод мекунад, вале шумо онро қадрдонӣ намекунед, онро ба сатҳи худ баробар намедонед ва мегӯед: чаро ман бояд дар ин соҳа кор кунам? Инҷо ҷои бенуфуз аст. Гурусна гардам аз ин беҳтар». Пас гӯш кунед, агар ин кори хуб бошад, агар ҳалол бошад, агар ҷое бошад ки содиқона кор карда музд гиред, пас дар ин ҳеҷ мушкилие вуҷуд надорад. Масалан, муҳофизон набояд ки аз кори худ шарм медоранд. Ронандаҳои автобусҳо ва автомобилҳои боркашонӣ низ набояд ки аз кори худ шарм медоранд. Ин даромади ҳалол аст. Аллоҳ ба коргарони содиқ дуруд мегӯяд ва ин набояд шуморо нороҳат бисозад. Ҳастанд нафароне ки ихтисоси олимӣ доранд, вале бо сабаби мушкилоти материалӣ доштанашон дар кӯчаҳо бо савдои бананҳо машғуланд.
онҳо ку мефурӯшанд ва аз он даромаде ба даст меоранд. бале ин чанд баробар кам аст нисбат ба он ки дар кадом кори бонуфуз даромад ба даст меоранд. вале медонед чӣ, ин беҳтар аз ҳеҷ чиз аст. ҳатто агар касе шуморо аз баландӣ нигарад, пас дар шумо тасаввуротҳои нав, дидгоҳи нав, таҷрибаи нав пайдо мешавад. одамоне ки бисёр ва мушкил кор мекунанд то ки музди ҳалоле ба даст оранд, ба аллоҳ мақбуланд ва писанданд. паямбар инро медонист ва ин барояш басанда буд. каме дигаре дар ин бора гап задан мехоҳам. инак ба ӯ мехостанд ки музд бидиҳанд бинобар сабаби кӯмак карданаш, дар ҳоле ки ӯ ихтиёрона кӯмак кард. новобаста аз он музде ки ба ӯ доданд даст накашид, зеро ки ӯ инро ҳамчун неъмати аллоҳ қабул кард ва инчунин баъди камтар гуфтугӯ ӯ аз падарашон пешниҳоди оиладор шуданро ба яке аз он духтаронро дарёфт. яъне нафаре ки андаке пеш чизе надошт, ногаҳон пул, ҷойи кор ва ҳамсар ба даст меорад ва ҳамааш бо хости аллоҳ. албатта агар чунин як вазъияти мушкилии иқтисодиро дар замони мо тасаввур кунем, яке аз он чизҳое ки моро ба ҳайрат меорад ин фурсат ё зарурати кор кардан дар оилаи ҳамсаратон ва ё наздикони ҳамсаратон мебошад. ҳатто чунон шуда метавонад ки ҷойи зист намеёбед магар он ки дар хонаи онҳо. чунин вазъият метавонад мардро ба ҳайрат гузорад. чӣ хел ман аз наздикони ҳамсарам пул бигирам? вале мусо алайҳиссалом зери дасти падари ҳамсараш кор кард. 8 сол, дар баъзе ривоятҳо 10 сол. дар замонҳои мо мегӯянд ки ин амал таҳқиромез ва ногувор аст. чаро ман инҳоро мегӯям? ба он хотире ки мо барои худ марзҳо, маҳдудиятҳо ва андозаҳои фарҳангиву психологӣ эҷод кардаем. таҳқиромез мешуморем чизҳоеро ки таҳқиромез нестанд. бо ин усул зиндагиамонро мушкил мекунем, дар ҳоле ки аллоҳ ин ҳамаро бароямон мушкил накардааст. мусо алайҳиссалом ҳазар накард аз чарониндани гӯсфандон, нигоҳубин кардани чорвоён. ӯ шукргузорона қабул мекард ҳар неъмате ки барояш аллоҳ мефиристод. ва бо ҳамаи ин ман гуфтанӣ нестам ки шумо набояд дар кор ва дар ҳаёт ба сатҳи беҳтар ҳаракат накунед. вале агар шумо мушкилиҳои ҷиддие дошта бошед, вазъияти ноумедӣ ё мушкилиҳои молӣ, пас аз он фурсатҳои хурде ки аллоҳ ба шумо мефиристад рӯй нагардонед, онҳоро истифода баред. ин ба шумо дар пайдо кардани чизи беҳтар халал намерасонад. ин шуморо беобрӯ намекунад. чӣ тавре беобрӯ накард мусоеро ки аз ин фурсатҳои рӯй нагардонид. аз аллоҳ талаби онро дорем ки барои дуруст ва комил фаҳмидани ин дуо ба мо кӯмак кунад, зеро дар он ҳам ибратҳои ҳаётӣ ва ҳам ҳикматҳои бузурге нуҳуфтааст. пас биёед ин ҳама фурсатҳое ки ба хости аллоҳ моро иҳота карданд қадрдонӣ кунем дар кор, дар дӯстӣ, дар робитаҳо, дар муносибат ва дар муошират. баракаллоҳу ли ва лакум. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарон ва хоҳарон, барои мо бо паҳн намудани видеоҳо дар сомонаҳои интернетӣ кӯмак кунед.